Мо донишҷӯ аз шаҳри Душанбе бо як савол назди шумо омадем. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки бо саволи мо ҷавоби пурра гардонед. Дар вақти дарси таърих муаллим гуфт, ки одам аз маймун таваллуд шудааст. Мо гуфтем, ки не, одамро Худо офаридааст. Муаллим бошад далел овардан, ки Бедил мегӯяд: ҳеҷ шакле бе ҳайюлло қобили сурат нашуд. Одамӣ ҳам пеш аз он одам шавад, бузӣ набуд. Домлаи азиз, ҳамин шеърро таҳлил мекардед, дар ҳаққи мо ва оилаи мо як дуо кунед. Худо оилаи шуморо ва худи шуморо аз ҳама офатҳо нигаҳ дорад. Лекин муаллим кори худша мекард, бисёр хуб мешуд. Агар ба ҳамин халқияти одам кор намегирифт, агар муаллим дарси худша мегуфт, мо пеши муаллим равон мекунем, ки бачаҳомона аз Қуръон дур накунанд. Равон мекунем, ки дарси дунявиро барои бачаҳои мо таълим бидеҳ. Равон намекунем, ки атрофи ислом баҳсу мунозира кун. Баҳсу мунозираи ислом боз барои мутахассисои худаш аст. Агар ҳамин муаллим, хай, Худо нигаҳш дорад, боз шояд ки баъд сахташ расад. Афсӯс, ки саводи таҳлили шеър надорад. Агар медошт, ина далел намеовард. Ҳолон ки агар Бедил гуфта бошад, ки нами одам аз маймун қабул шудааст, ман сухани Бедилҳо дур мепардом, ояти Қуръона мегирам. О, гап дар инҷа сухани Бедил нест, гап дар ин ки ояти Қуръон мега. Ояти Қуръон гуфтааст, Худо мефармояд: халақтани мин нар ва халақтаҳу мин тин. Ман шайтона аз оташ офаридум, одама аз хок офаридум. Одама аз хок офаридум, Худо гуфта истодааст. Бедил ҳеҷ вақт маънои шеъри Бедил ин нест. Сухани Худо мондагӣ далел мо Бедила мекунем ё далел, мисол гӯем, ки ҳазрати Саъдиро кунем далел, ягон шахса кунем, намешавад. Дар ҷои насси қуръонӣ будан ҳама сухан дигар чи аст? Рад аст, вақте ояти Қуръон бошад. Лекин инҷа ин ҳазрат чӣ гуфта? Ҳеҷ шакле бе ҳайюлло қобили сурат нашуд. Албатта, суратҳои шуморо Худо мегӯяд тартиб дод. Диҳад нутфаро сурате чун парӣ, ки кардааст бар об чунин суратгарӣ. Саъдӣ мегӯяд, ин нутфара Худо сурати зебо додагиаст, шуморо Худо сурат додагиаст. Лекин дар давомаш мегӯяд: одамӣ ҳам пеш аз он одам шавад, бузӣ набуд. Бисёр хуб мешид, ҳамин муаллим 60 ғазали Мирзо Абдулқодири Бедила таҳлилш баромадааст. Аввали ҳамин суханронӣ анамун 60 ғазали Бедил аз алами шеър сар мешавад. Гира китоб хона, аз рӯи китоб таҳлил кунад. Инҷа ман метавонам, ки ҳатто гӯям, ки одамӣ ҳам пеш аз он одам шавад, бузӣ набуд. Ман мемонамш ки аломати савол. Ман забон хондам, ман адабиёт аз муаллим да хуб медонам. Аломати саволш мемонам. Ҳазрати Бедил гуфтесай: э мардум, оё ҳамин одам пеш аз оне ки одам шавад, маймун буд? Савол додестай. Мо ҷавоб мегӯем: не, маймун набуд. Ин аст саволш мемонем. Мо охираш ира ҷумлаи саволӣ мегӯянд. Ҷумлаи саволӣ: бузӣ набуд, набуд, балки чӣ буд? Аз хок буд, одамш кард. Худо ҳамата муаллимо нигоҳ дорад. Муаллимо мо бисёр дорем, лекин кори худшо накунанд, дарс диҳанд, бачаҳои моро аз илми дунё хабар диҳанд, аз ҳукми Қуръону ҳадис мутахассисо вуҷуд дорад.